салому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам. мо қарор дорем дар ҷамоати деҳоти Рарз, деҳаи гузари Бод. инҷо ҳамон деҳае аст ки яке аз ҳофизаҳои хушовози водии Зарафшон ва кулли ҷумҳурии Тоҷикистон, муаррифгари ҳамин ватан бо номи Хосият Ортиқова. маъмул бо номи Хосияти Зарафшонӣ. Ина бинед ки номашон бо Зарафшон часпоиш дорад ва муаррифӣ мекунад. мо имрӯз омадем ба хизмати анамин мардуми гузари Бод, бар тӯи фарзанди анаҳамин амакам, амаки Худойқул. бовар кунед бениҳоят барои мо хушоянд буд. ногуфта намонам ки мана карнайнавози яке аз навкорам бошанд, беҳад ҳам муносибат, ҳам дар ҷиҳати нарху наво, ҳам аз ҷиҳати хизматрасонӣ беҳтарин ҳастанд. 92 802 3022 аст. занг занед, хизмат мекунанд. худо хоҳад. хайр наворбардор мо ки ҳастем, мебиёем хизмат мекунем. вазифамо аст 92 774 82 74 рақам дорем ва ман фикр мекунам дар ҳамин тӯй бовар кунед барои ман бениҳоят хушоянд буд ки хелоҳо одам буд ки моро шинохт ва гуфтанд ки мо аъзои канали шумо ҳастем. ин барои мо яке аз сарфарозиву хурсандиҳои мо буд ва ман мегӯям ҳамин мардуми гузари Бод, ман шуморо дар зери комментария интизор ҳастам. аз он меҳмондорие ки ман инҳо кардам, мо аз замин то ба осмон миннатдор. аммо ман мехоҳам шумо моро дар зери комментария меҳмондорӣ кунед ва мо худо хоҳад ваъда медиҳем ки дар баҳороя омадаву ана ҳамин дашту даман, кӯҳу чамани деҳаи гузари Бодро ба навор гирифтаву пешкаши шумо хоҳем кард, агар албатта парвардигор хоста бошад. ва ман худо мегӯям ки як рӯз на як рӯз ҳамон обу рӯи мо, сатҳи кории мо ба як дараҷае расида бошад ки мо тавониста бошем ва қуввату қудратамо расида бошад, дару дарвозаҳои холаи Хосиятро кӯфта бошем ва бо эшон як барнома, як суҳбате ороста бошем дар ҳамин деҳаи гузари Бод ки хотира монад барои наслҳои оянда. бовар кунед барои ман бениҳоят хушоянд буд. ман як ҷаҳон миннатдорӣ мекардам аз шумо ки барои мо бовар карда ва як базми бошукӯи фарзандатона ба мо супоридед ва ногуфта намонад ки ана ҳамин кас сабабгор шуданд. шояд ки ҳамин як пои қадамамо кушода шуд, дар ҳафтаи оянда боз закас гирифтем ва аз мардуми гузари Бод бениҳоят сарфароз ҳастам. ва якчанд тӯйдороне буданд ки рақамҳои моро гирифтанд. дар ояндаҳо худо хоҳад даъват мекунем. гуфтанд худо расонад, худо расонад. аллоҳу акбар, зинда бошед. як ҷаҳон ташаккур. ва дар охири ҳамин барнома ба мухлисон ва ҳаводорони аспу бузкашиҳо як чизро ман мехостам хотиррасон кунам ки дидед ман дирӯз дар бузкашӣ будам. аз бузкашӣ баромадем Зафаробод, ба сари келини ҳамин одам рафтем. шаб дер расидем. хулосаи гап ин саҳарӣ инҷо омадем, мо дар тӯй ҳастем. боз мерем аз паси ташвишу рӯзғору тӯй тайёркуниҳо. ман як чиз мехоҳам гӯям, такрор ба такрор, гарчанде чандин маротибаҳо мегӯям, бозам бародарои мо занг мезананд ки бузкашӣ кай аст, дар куҷо аст. ман тӯи мардака монда, дар дастам навор, асбоб навор гирифта истодам, бояд телефона барорам ҷавоб диҳам. ба ҳамин хотир бародари азиз, аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ин рақамҳое ки дар зери экранҳо мебинед танҳо барои хабарҳои фавриву ягон рекламаву пешниҳоду муроҷиат барои тӯйҳо аст, на барои он хотире аст ки ман ба шумо гӯям ки бузкашӣ дар куҷо аст, кай мешавад, намешавад, откас шуд, закас шуд. ҳазор маротиба ҳам гӯям, боз дар ҳамин мавзӯъ занг мезананд. агар хафа шаведам, иҷозат аст дар ҳамин мавзӯъ илтимос занг назанед. шумо занг занед, гӯед ки мани фалон аст дорам, реклама кун, ҳаққи хизматат чанд пул аст, як ҳамкорӣ даъват кунед, як ҳамсӯҳбат шавед, ё ин ки тасаввур кардем ки мисол ягон хабарҳои фаврӣ мешавад, худо нишон надиҳад, худо он рӯзҳоро ҳаром гардонад, аммо ҳолатҳое мешавад ки аз мо хоҳиш мекунанд ки мисол дар ҳамин дарё як бародарамон аз фалон ҷо рафтаасту ҳаваи фаврӣ ёфтан дар кор аст. мо дар хизмат ҳастем, ягон проблема нест. биёед як хушию хурсандӣ ҳамин рақама истифода барем. дар тӯйҳо маърака, реклама ва ватсап барои муроҷиат кардан аст, на барои пурсидан ки бузкашӣ кай мешаваду кай не. илтимос дар ҳамин масъала умуман занг назанед дигар. як ҷаҳон ташаккур. мардуми гузари Бод, ноҳияи Айниву Панҷакен, Тоҷикистон ба пеш. як ҷаҳон ташаккур. аз нон